Бо назардошти он ки дар асоси супориши фаврии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наҷотдиҳандагони тоҷик дар доираи сиёсати инсондӯстонаи ҳукумати Тоҷикистон дар корҳои ҷустуҷӯӣ наҷотдиҳӣ нақши хоса гузоштанд, ҳайати Тоҷикистонро дар фурудгоҳи Туркия роҳбарияти Вазорати корҳои хориҷии Туркия ва дигар намояндагон бо изҳори сипос, самимияти хоса ва аксҳои хотиравӣ гусел карданд. Ин тадбир дар доираи сиёсати башардӯстонаву бобарори хориҷии роҳбари давлати Тоҷикистон сурат гирифт, ки боиси истиқболи самимӣ аз ҷониби кулли мардуми Туркия ва ҷомеаи ҷаҳон гардид. Ҳайати 50-нафараи наҷотдиҳандагони тоҷикро, ки барои иҷрои корҳои ҷустуҷӯӣ наҷотдиҳӣ аз 8 феврал сафарбар гардида то 21 феврал дар вилоятҳои Қаҳрамонмараш ва Ҳатаи Ҷумҳурии Туркия қарор доштанд, санаи 23 феврал дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе муовини сарвазири мамлакат Усмоналӣ Усмонзода, намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, сафири Туркия дар Тоҷикистон ва диаспораи Туркияи муқимии Тоҷикистон бо ифтихори баланд истиқбол гирифтанд. Тадбири саривақтии хайрхонаи анҷомдодаи роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон боиси наҷот ёфтани шумораи зиёди шаҳрвандони Туркия аз зери харобаҳо гардид. Tabii ki bugün burada мо дар ин ҷо барои он ҷо омадем, ки қаҳрамонҳои муштараки Тоҷикистону Туркияро пешвоз гирем. То имрӯз онҳо фарзанду қаҳрамонҳои Тоҷикистон буд ва аз имрӯз эътиборан қаҳрамону фарзанди ҳамаи мо гардид. Ҳоло бисёр оилаҳое ҳастанд, ки барои онҳо дуо мекунанд ва дар давоми наздики 2 ҳафта дар Туркия бисёр корҳои муҳимро анҷом доданд, бисёр дастгирии хешро расониданд. Ҳамеша муташаккир ҳастем ва ҳамеша дар хотир хоҳем дошт. Ба кишвари Тоҷикистон, ба ҳукумати Тоҷикистон ва ба мардуми дӯсту бародари Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ менамоем. Ёдовар мешавем, ки 6 феврал дар музофоти Қаҳрамонмараши ҷануби шарқии Туркия заминларза бо шиддати 7,7 балл рух дод. Таконҳои зеризаминӣ ва садҳо пасларзаҳо дар 10 музофоти ин давлат эҳсос карда шуданд, ки дар натиҷа бинову иншооти зиёди маишиву хизматрасонӣ хароб гардид. Бо дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмаки башардӯстона иборат аз маводи ғизоӣ, либос, кат ва рахти хоб, инчунин гурӯҳи наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Туркия иборат аз 50 нафар наҷотдиҳандагони ботаҷриба, ҷарроҳ ва духтури шикастабанд омода гардида, шаби 8 феврал тавассути ҳавопаймои махсус ба Туркия фиристода шуданд. Таъкид кардан ба маврид аст, ки дар маҳаллаҳои таърихии маркази Қаҳрамонмараш гурӯҳи 50-нафараи мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо истифода аз таҷриба ва маҳорату малакаи андӯхтаашон ва бо ёрии асбобу таҷҳизот тавонистанд, ки 3 шаҳрванди дар зери харобаҳо қарор дошта, аз ҷумла як тифли 6-моҳа бо ҳамроҳии падараш ва як кӯдаки 3-соларо наҷот диҳанд. Наҷотдиҳандагони Тоҷикистон ҳамарӯза 18 соат дар маҳалли офати табиӣ фаъолият намуда, аз зери харобаҳо беш аз 200 ҷасадро ёфта берун оварданд. Дар вақт сафар бахшиданд бо ҳамроҳи мо намояндаҳои сафорати Тоҷикистон дар Туркия ҳамсафар шуданд, бо якҷоя кору фаъолият кардем. Фаъолияти наҷотдиҳандагон дар Ҷумҳурии Туркия яке аз беҳтарин натиҷаҳо дар вақти фаъолият 217 нафар шаҳрвандонро аз тари харобаҳо баровардем. Аз ин ҳам бошад 3 нафар шаҳрвандоро сиҳат саломат, як нафари 6-моҳа бо падараш, як писарбачаи 3-соларо наҷот додем, ба оҳолиш ба хештаворо супордем. Гурӯҳи 50-нафараи наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Туркия барои бартараф кардани оқибатҳои заминларза сафарбар шуда будем. Муддати 11 шабонарӯзе ки мо дар он ҷо наҷотдиҳандагон фаъолият намудем, аз ҷумла дар Қаҳрамонмараш, Ҳатай, зиёда аз 217 ҷасадҳо, 3 нафар ҷони зинда бароварда супорида шуд. Инчунин ашёи қиматбаҳои аҳолии зарардида дарёфт карда шуда ба мақомотҳои дахлдор супорида шуданд. Иқдоми саривақтии анҷомдодаи башардӯстонаи роҳбари давлати Тоҷикистон дар доираи таҳкими робитаҳои дӯстона бо Ҷумҳурии Туркия боиси истиқболи самимӣ гардид. Ҳамин буд, ки 20 феврал президенти Ҷумҳурии Туркия Реҷеб Таиб Эрдоган зимни сафари корӣ дар вилояти Ҳатай бо кори ҷустуҷӯи наҷотдиҳии ҳайати фиристодаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуданд. Дар рафти суҳбат президенти Туркия Реҷеб Таиб Эрдоган бо наҷотдиҳандагони тоҷик ба кори онҳо баҳои баланд дода, ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва тамоми халқи тоҷик барои кӯмаку дастгирӣ дар чунин лаҳзаҳои барои мардуми Туркия душвор самимона изҳори сипос карданд. Türk halkı en zor döneminde Халқи турк дар рӯзҳои душвори худ халқи тоҷикро дар паҳлӯи худ диданд. Дар мо як матале мебошад, мегӯянд, дӯст дар рӯзи сахт маълум шавад. Халқи тоҷик аз аввали рӯзҳои сахт дар паҳлӯи мо буданд. Ин дӯстии мо, ки аз қадим мавҷуд буд, минбаъд низ қавитар хоҳад буд. Ба ҳукумати Тоҷикистон ва ба халқи Тоҷикистон сипосгузорем, инчунин ба ин қаҳрамонон миннатдории худро баён месозем. Дар чунин лаҳзаҳои душвор ғамхорию дасти кӯмак дароз намудан ба зарардидагони зилзилаи шадид аз иқдомоти фаврии пешгирифтаи башардӯстонае мебошад, ки дар сиёсати хориҷӣ ва иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доим мақоми меҳварӣ доранд ва аз талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ гувоҳӣ медиҳад. Нуралӣ Сафомиддин, Маҳмадсаиди Камол, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор.